вазорати умури хориҷии Узбекистон як бахши вебсайт ё торнамои расмиашро бо забони тоҷикӣ таҳия кард. Ин гӯша охири соли гузашта роҳандозӣ шуда бо хабарҳои марбут ба сафари давлатии Шавкат Мирзиёев раиси ҷумҳурии Узбекистон ба Тоҷикистон ва ифтитоҳи чанд гузаргоҳи марзӣ миёни ду кишвар такмил ёфтааст. Дар гузашта матолиби вебсайти расмии вазорати кори хориҷии Узбекистон танҳо бо забонҳои узбекӣ ва русиву инглисӣ дастрас буд. Мақомоти вазорат рӯзи 9 марти имсол гуфтанд, ҳадаф аз ин тасмим огоҳии ҳарчи бештари тоҷикзабонҳо аз ҳаёти сиёсии Узбекистон аст. Онҳо гуфтанд, ин гӯша бо кӯмаки ҳайати эҷодии овози тоҷик, нашрияи расмии Маҷлиси олӣ ва ҳукумати Узбекистон ташкил шудааст. Ин нашрия аз соли 1924 боз нашр мешавад. Нахустин матлаб дар гӯшаи хабарҳои Узбекистони торнамои вазорати корҳои хориҷии Узбекистон суханронии Шавкат Мирзиёев дар Созмони милали Муттаҳид аст, ки охири моҳи сентябри соли гузашта нашр шудааст. Дертар дар ин бахш изҳороти ӯ дар Самарқанд ва инчунин паёмаш ба Маҷлиси олиро бо забони тоҷикӣ гузоштаанд. Таи 3 моҳи имсол дар ин гӯша тақрибан 10 матлаб чоп шудааст, ки аксари онҳо ба беҳбуди равобити миёни Тоҷикистону Узбекистон ихтисос ёфтаанд. Охирин матлаб дар ин гӯша Узбекистон Тоҷикистон давраи навини ҳамкорӣ аст. Муаллифони гузориш дар бораи сафари давлатии Мирзиёев ба Тоҷикистон гузориш дода, аз ҷумла таъкид намуданд, ки дар диёрамон беш аз 1,5 миллион тоҷик истиқомат менамояд. Дар 10 минтақаи мамлакат марказҳои милливу мадании тоҷикон фаъолият мекунад. Дар донишгоҳҳои давлатии Самарқанд, Термиз, Фарғона ба забони тоҷикӣ машғулият ба роҳ гузошта шудааст. Зоҳира Санзода ва Амина Шарофиддинова, фаъолони ҷамъияти тоҷикон дар Узбекистон, дар матлаби дигаре аз лаҳзаҳои ифтитоҳи гузаргоҳи Саразм Ҷартепа дар марзи Панҷакенту Самарқанд нақл кардаанд. Онҳо ба ҳайси шоҳиди он лаҳзаҳо гуфтанд, аз Самарқанд то сарҳад базми шеър, савтунаво авҷ гирифт ва мо чӣ тавр то манзил расидани худро нафаҳмидем. дар даромадгоҳи шаҳри бостонии Панҷакент парчамҳои Узбекистону Тоҷикистон дар дасти садҳо нафар ҳозирон алвонҷ мехӯрданд, шиорҳо бо тараннуми дӯстӣ ба назар мерасиданд. шиносу ношинос якдигарро ба оғӯш гирифта табрику таҳният мекарданд, хайрамақдам мегуфтанд. Хилватчои Маҳмуд, рӯзноманигори тоҷик, рӯзи 11 март дар суҳбат бо Радиои Озодӣ гуфт, бори аввал аст, ки як идораи расмии Узбекистон бо забони тоҷикӣ матлаб нашр мекунад. аз соли 1998-99 то 2018 дар Узбекистон ба ҷуз аз 5 рӯзномаи тоҷикӣ, чанд мактаб ва ё 2-3 факултат дар донишгоҳу донишкадаҳо чизе бо забони тоҷикӣ набуд, гуфт ӯ. Ин рӯзноманигори тоҷик дар идома аз тасмими ахири вазорати умури хориҷии Узбекистон ҷонибдорӣ кард ва афзуд, метавон гуфт, ки Тошканд воқеан барои тақвияти ҳамкориҳо ва расми неки ҳамсоядорӣ гомҳоеро пиёда мекунад. Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳурии Узбекистон, рӯзи 9 март бо сафари давлатӣ ба Тоҷикистон омад. Дар ҷараёни сафари ба қабли мақомот таърихии ӯ ба Душанбе 27 санаду созишнома имзо гардид, ки аз ҷумла ба шаҳрвандони ду кишвар ҳақ медиҳад бидуни виза то 30 рӯз ба қаламрави якдигар раво кунанд. ҳазорҳо нафар ин лаҳзаҳоро таваллуди дигар номида гуфтанд, ба беҳбуди равобити миёни ду кишвар мутмаинтар шуданд. Аммо дар ин қатор онҳое низ ҳастанд, ки мегӯянд барои ба ислоҳ ашки шодӣ рехтан ҳанӯз барвақт аст. онҳо намуна пеш меоранд, ки то ба ҳол виза миёни ду кишвар пурра лағв нашуда, марзҳои минакоришуда ҳанӯз пок нагардидаанд.